лаҳзаи хотирмон бисёр аст. Як рӯз мо сафар доштем ба шаҳри Хоҷанд. Дар роҳ як ҳамун гая сураташ буда. Қатъи ҳамун мошинаш сураташ калон карда задагӣ. Мо яке мошин қатъи авгон биромадем, ҳамун суратро дидем, мо фикр кардем ки гая. Тарсидем, гуфтем ҳозир моро ҷарима мекунанд. Сус кардем, наздик шудем, мебинем ки уже бас сурати гая дигар. Тарсидем бефоида буд. Як рӯз рост дига ба ҳамин маршруткада сувор шудаму як камтар поёнтар рафтам. ҳамин як занаки дигам хай бечора бисёр вай будааст. Ягон хеш табораш айбан гузаштагӣ будааст. ҳамин ба фикрам ҳамин тарафҳои Ленинобод буд. ҳамин нумолошам ҳам хеле бастагӣ кофкаҳои дароз пӯшидагӣ. хай як карсони дига дар дасташ омада истад. хай маршрутка ман кард. ман гуфтам хола биё ҷои манда бишин. шишт хай камтар рӯзтар рафтем, раҳ дар гаӣ будааст. баъд гуфт ки шофёр гуфт ки дига ака ман дар ҷо нест, ман рост истодагиам. баъд гуфт ки ҷура бишин ягон ҷо. гуфт ки раҳ дар ман ағам метиҳам. баъд хай ман ҷо наёфтам, ҳамин хеле шиштагӣ будум. як вақт як кадом мошинаи ӯро памех додам. памех додан ман дигар ҷои қапидан надоштум. ҳамин лави юбкаро қапидум ки кати юбка рафтум. як вақт гаштим нигоҳ мекунам ки бечора вай беюбка шишта ҳамунҷа. дига ман ай қақорат шаб кард. ту ихел ту ухел ту дигар ҷои қапидан наёфтӣ. баъд гуфтам хола, гуфтам хай ман дига чӣ кор кунам. тахминан синфи 4 мехондам дар мактаб парваришгоҳи барои бачаҳои нобино ва сусбин воқеъ дар ноҳияи Исор. ва онҷо ман як рӯз бо бачаҳо бо ҳамсинфонам маслиҳат кардем ва онҳо гуфтанд ки ту духтари деҳа ҳастӣ ва метавонӣ ки болои дарахт баромаданро ине ки ту метавонӣ. ва аксарият онҳо аз марказҳо буданд ва ман қабул кардам ва болои дарахти себ баромадам ва себи ҳанӯз напухта ва вақти мӯйҳои дароз доштам ва ба мӯйҳам ҷамолак бофта будам. вақте ки аз болои дарахт баромадам ва бо рӯймоли сарам миёнамро бастам ва себҳоро чида даруни куртаам меандохтам ва себ ҷамъ мекардам. нохост дар ҳамин вақт овози сарвари интернат муаллима Людмила Камоловаро шунидам ки маро аз амун шохаи баланди дарахт дидааст ки ман дар шохаи дарахт ҳастам ва фикр кардааст ки ман меафтам, чунки охири навда аст, охири шоха аст. ва матлуба гӯён фарёд кард ва ман аз тарси муаллима дастоям ва пойҳоям аз навдаҳои дарахт канда шуд ва бо ҷамолакҳоям дар дарахт овезон шудам. Ну, когда моей дочке исполнилось 16 лет, вот, я пошел, принес ей паспорт и 2 торта. Один маленький, другой большой. Вот. Большой торт с паспортом протянул дочке. Когда она взяла этот паспорт, я маленький торт взял и размазал ей по лицу. Вот была шутка. як рӯз мо ба мошин ҳамроҳи дусе ҷурҳомо як ҷо сафар доштем. дар вақти сафар дар роҳ дусе духтарак истодагӣ будам. як ҷураи шух доштем ки ҳамон духтаро ба хос гап тияд. вақте ки шишаи мошина фуровард ҳамон духтаро гап дод, духтаро мароҷик дар хандан буданд. вақте ки вай тирезаро фуровард гуфт гап метиҳам акнун ки ҳамон духтаро се мароҷика дастари ҳамин бача задам. دیگه بعد از وقت اسپید تیرزه برداشته نکرد که با یک ترگه دست سری وای زدم. امی وقتی که من دانشجو شدم اولین دوستی من خطیه پسرم را دوست شدیم، دوستی نزدیکی عائلوی شدیم. ما یه روز از دانشگاه بعد از درس برآمده بودیم که در پیش در دانشگاه و من حتی باشوخی زد و گریخت. من خواستم که باید باسونکم زنم و سرش خم گرفت و در دختر دیگه زد. سونکه من که سخت رسید در وی بدبختی بیچاره تا وی سخت رسید همه قما از وی بخشش پرسیدستم و من عقارت کسی که سپیسال نکردی توی کارا بخیر وی اون کورسم رفت بخشش پرسید بعد وی فهمید که این کار سلوچه نشده است